мақомоти ҳифзи қонун дар вилояти Суғд марди фирор карда аз додистонии шаҳри Гулистонро боздошт карданд. Як зодаи Нои Ҳамадонии вилояти Хатлон ки бо гумони таҷовуз ба номуси духтараш дар додситонӣ бозпурсӣ мешуд, рӯзи 24 феврал аз додситонӣ фирор кард ва баъди 2 рӯз пайдо ва ба ҳабс гирифта шуд. Ба иттилои Вазорати дохилияи Тоҷикистон, боздошти марди 40-сола рӯзи 25 феврал дар дохили таксие дар назди бозори Панҷшанбе сурат гирифтааст ки ба самти Хуҷанд ҳаракат мекард. Боздоштшуда зодаи ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон буда дар шаҳри Гулистон зиндагӣ мекард. Як манбаи радиозодӣ гуфт ки рӯзи 24 феврал дар ҷараёни бозпурсӣ дар додситонӣ гӯёмарди гумонбар бо баҳонаи қазои ҳоҷат ё туф кардани нос аз бинои додситонии шаҳри Гулистон берун шуд ва аз ҳамонҷо фирор кард. Дар пай сохторҳои интизомӣ амалиёти алангаро ба роҳ монданд ки барои боздошти ин марди фирор карда равона гардид. Тибқи арзёбиҳои пешакӣ исми марди гумонбар Мирзо Алимов мебошад. Хабарнигори радиозодии дар минтақа рӯзҳои шанбеву якшанбе хабар доданд ки дар шаҳри Хуҷанд ва атрофи он теъдоди зиёди маъмурони пулисро мушоҳида кардааст. Манобеи ҳифзи ҳуқуқи Суғд мегӯянд айбнома алайҳи падаре ки ба гумони таҷовузи духтари худ баъд аз фирор дастгир гардид, баъд аз таҳқиқи духтари ӯ эълон хоҳад шуд. Ба гуфтаи ин манобеъ, ин мард дар шаҳри Гулистон муваққатан зиндагӣ мекард ва эҳтимолан ба номуси духтари ҳанӯз ба балоғат нарасидаи худ таҷовуз кардааст. Ба қабли ин манобеъ, ин ҳодиса баъди ҳомила шудани духтар ва огоҳ гардидани модарашу муроҷиат ба беморхона ошкор шудааст. Вале мақомот феълан ин ҷузъиётро пурра тасдиқ ё рад намекунанд ва мегӯянд ки тамоми ширкатдорони қазия мавриди таҳқиқ қарор дода шуданд. Дар сурати тасдиқ шудани иттиҳоми зидди ин мард, ӯро муҳлати тӯлонии зиндон таҳдид мекунад. Таҷовуз ба номуси фарзанд яке аз ваҳшонитарин навъҳои ҷиноят арзёбӣ мешавад ки муҳлатҳои тӯлонии зиндонро пешбинӣ мекунад. Дар гузашта аз зиндонҳои шаҳри Хуҷанд чанд нафар фирор карда, баъзеи онҳо дубора боздошт ва баъзеашон дар ҷараёни амалиёти боздошт кушта шудаанд.